дар доираи тантанаҳои шоиста аз ҷашни истиқлол дар қаламрави вилоят даҳҳо бинову иншооти таъйиноташон гуногун бунёд мегардад. дар ноҳияи вақт бо иштироки вазири муолиф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадюсуф Имомзода, муовини раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бинои муассисаи таълимии рақами 47 ба истифода супурда шуд. бинои мазкур дуошиёна буда аз 16 синфхонаҳои таълимӣ иборат аст ва дар ду басти таълим имконияти фарогирии 750 нафар хонандаро дорад. ҳайати меҳмонон аз синфхонаҳои таълимӣ, роҳраву утоқҳои корӣ дар ин муассиса дидан намуда ба сифати корҳои сохтумонӣ баҳои баланд доданд. мавриди зикр аст, ки солҳои қаблӣ хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар бинои кӯҳнаву садамавӣ таҳсили илм мекарданд ва норасоии ҷойи нишаст низ ҷой дошт. ин бинои хуштарҳу муосири таълимӣ дар доираи таҷлили шоиста аз ҷашни истиқлолияти давлатии кишвар бо саҳмгузории аъзои фаъоли ҳизби пешсафу ободгари ҷомеа ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар доираи дастгирӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат бунёд гардида тӯҳфаи арзишмандест барои аҳли мактаб. имрӯз ман аз номи худ ва аз номи кулли омӯзгорони муассиса ва аз номи мардуми деҳоти роҳи нав миннатдории худро аввалан ба пешвои миллат президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори ватанӣ Давронҷон Ҷураев мерасонам. чунин як муассисаи зебо ва замонавиро барои мо тақдим намуданд ва муассисаи мо аз симхонаҳо ва варзишгоҳ ва китобхона иборат аст. ман хело миннатдорам. ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои миллат ما گفتنی هستیم که با خوانش خوب و اعلا این مؤسسه را ختم کرده با خلق ملت خود خدمت کنیم. президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати маорифпарваронаи худ рушди соҳаи илму маорифро дар мадди аввал гузошта пайваста баҳри беҳдошти сифати таълиму тарбияи насли наврас тадбирандешӣ мекунад. дар радифи дигар шаҳру навоҳии вилоят дар ноҳияи вахш низ даҳҳо биноҳои хуштарҳу замонавӣ аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. мавриди зикр аст, ки дар шафати бинои таълимӣ ҳамчунин майдончаи варзишии муосир барои хонандагони ин муассисаи таълимӣ бунёд гардидааст, ки минбаъд толибилмони ин таълимгоҳ имконияти машқу тамринро дар майдончаи варзишии муосир пайдо намуданд. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Тоҷикободи ноҳияи вахш дар доираи таҷлили арзанда аз ҷашни истиқлолу озодӣ то ин муддат 59 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст, ки дар рушди инфрасохтори деҳот мусоидат мекунад. бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ ва баҳри сазовор ҷашнгирии 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ имрӯз як мактаби нави замонавӣ ба истифода дода шудааст, ки дар ин мактаб дар ду баст хонандагон бо ҷои таълиму тарбия таъмин шуданд, бо майдончаи нави замонавӣ ва толори варзишӣ таъминанд. дар саҳни муассисаи таълимӣ бо иштироки намояндагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилоят ва роҳбарияти ноҳияи вахш ҳамоиш баргузор шуд. зимни ин ҷамомат раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода бо сухани табрикӣ баромад намуда аҳли ҳамоишро бо 30-юмин солгарди ҷашни истиқлолияти ватан ва ифтитоҳи бинои нави таълимӣ шодбош гуфт. зикр дошт, ки маҳз бо шарофати истиқлолият ташаббусҳои созандаву маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат дар қаламрави мамлакат аз ҷумла вилояти мо даҳҳо биноҳои таълимии замонавӣ қомат афрохтаанд ва бо технологияи компютерӣ дигар асбобу ашёҳои лозима таъмин гаштанд, ки аз ғамхориҳои рӯзафзуни сарвари давлат башорат медиҳад. аҳли ҷамоматро ҳамчунин вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини аввали ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо 30-юмин солгарди ҷашни истиқлолияти давлатӣ ва бунёд гаштани муассисаи таълимӣ шодбош гуфтанд. таъкид доштанд, ки насли наврасро мебояд ҷавобан ба ин ғамхориҳо бо дониши хубу аъло таҳсил намуда донишҳои замонавиро аз худ намоянд.
соҳиб илм гарданд, зеро ояндаи гулгулшукуфони Тоҷикистон аз дониш, маҳорат, қобилияти зеҳнӣ, рӯҳияи созандаи насли навраз вобастагӣ дорад. Дар вазъияти тантанавӣ ба аъзои фаъоли Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон барои бунёди чунин муассисаи таълимии хушсохт ва чанде аз саҳмгузорону сохтмончиён аз ҷониби роҳбарияти ҳукумати вилоят ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сипоснома ва ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. Маъруфи Назри, Абдуқаҳҳори Оддина, Намозали Эргашт барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Вахш.